Гар бо падари хеш ту тараҳҳум накунӣ, гар бо падари хеш ту тараҳҳум накунӣ, ин ҷисм ба ҷуз қабзаи ҳезум накунӣ. Медон ки падар мақоми боло дорад, ҳушдор, ҳушдор, ки калиди ҷаннаташ гум накунӣ. Модар чу фариштаи замин аст моро, як ҳадияи хубу беҳтарин аст моро. Ин ҳадия амонат аст, хиёнат ҳайф аст, тоҷи сари мо-ву ҳам нигин аст моро. Ҳаргиз ту дили нозуки хоҳар машкан, аз баҳри занат аҳди бародар машкан. Зан ёфт шавад хоҳару додар зи куҷо? Ҷон деҳу вале ду тоҷ бар сар машкан, ҷон деҳу вале ду тоҷ бар сар машкан.